салом дӯстон, чӣ хеле ки аз навори қаблӣ огаҳӣ пайдо кардед, дирӯз дар маросими ҷоизаспурии тӯпи тиллоӣ дар натиҷаи овоздиҳӣ Родри ғолиби ин ҷоиза дониста шуд. Аксарият ин натиҷаро бузургтарин дуздӣ дар футбол донистанд ва реаксияҳои зиёде ба бор омад. Мо як қисми онҳоро ба шумо дар навори қаблӣ пешниҳод кардем ва агар шумо тамошо накарда бошед, метавонед дар канал пайдо созед. Ана дар ин навор бошад, ба суханони легендаҳое менигарем ки Винисиусро бештар сазовори он ҷоиза медонистанд ва аз натиҷаҳо норозиянд. Ҳатман лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад, оғоз мекунем. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Винисиус мавсими аълое гузаронид. Суръат, техника ва қобилияти ӯ барои ҳал кардани тақдири бозии ӯро яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон табдил дод. Ман мепиндорам ки маҳз ӯ сазовори тӯпи тиллоӣ буд, зеро ҳиссагузории бузурге дар муваффақиятҳои дастааш дошт. Винисиус ин бозингарест ки метавонад равиши бозиро тағйир диҳад. усули ӯ дар Лигаи Чемпионҳо ва мунтахаби Бразилия кӯмаки зиёде расонид. Ман ҳақиқатан фикр мекунам ки Вини ин мукофотро бештар аз ҳама сазовор буд. Винисиус маро ба беҳтарин давраҳои футболии Бразилия ёдоварӣ мекунад. Рушди ӯ таъсирбахш аст ва ман боварӣ дорам ки вай ба яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон табдил ёфтааст. ҷоизаи тӯпи тиллоӣ бояд ба ӯ дода мешуд. Винисиус ин истеъдодест ки метавонад фарқияти бузург ба вуҷуд орад. Вай барои Реал дар ин мавсим бозингари калидӣ буд. Ман чунин мешуморам ки кори ӯ ва дастовардҳои ӯ сазовори баҳои баландтар буданд. Ман аз он чӣ ки Винисиус дар ин мавсим нишон дод ҳайратзада шудаам. Вай яке аз беҳтарин бозингарон буд ва ман бовар дорам ки вақти ӯ боз хоҳад омад. Тӯпи тиллоӣ барои Винисиус мукофоти сазовор мебуд. Винисиус бозингарест ки корашро идома медиҳад ки рушд ва такмил ёбад. ҳунари ӯ аҷоиб буд ва ман фикр мекунам ки вай хело наздик буд ки тӯпи тиллоиро дар ин мавсим ба даст орад. ин андешаҳо собит мекунанд ки Винисиус ҷуниор воқеан дар футбол аломати амиқ гузошт ва бисёре аз мутахассисон ӯро яке аз сазовортарин номзадҳо барои гирифтани тӯпи тиллоӣ медонистанд. Фикри шумо дар ин бора чӣ хел аст? Агар интихоб дар дасти шумо мебуд, тӯпи тиллоиро ба кӣ месупоридед? Ҳатман дар ин бобат фикратонро бо сабабҳояш дар комментария қайд кунед, зеро фаҳмиданаш барои мо ҷолиб аст. То боздид дӯстон.